Мухлисои бизи бозӣ марҳамат ина тамошо куне. Бо навори муфассал ша худо насиб карда боша. Буга иншоалло ки пешкаш мекунем. Дар эълони бизкашӣ якта автомашинаи ваз 015 як сиркага дар болош. Як автомашина, як чори сирка. Biz gado агар касе насибш кунад. О, Худованд дар насиби касе ки бошад. Олим напечунанад асбо бача, иси биё. Боз дар дасти Мансур Човандоз. Расчёторо бигире бача ки тай пой астамонӣ. Боз дар дасти Мансур Човандоз. Аспи Ҳоҷи Қосим будааст. Biz дар замин, biz дар замин. Мухлис якум якум лакай зиёрата. Фора нафар тамошо шуд. Ё ки Муҳаммад болотар бирем. Оли рафтем болотар. Не намеҷиқану чӣ меҷиқану? Бача ана касе буд гузар. Ки ай? Мансур Човандоз қандо табзан. Ин ғалабат муборак шавад. Мансур Човандоз. Молодец. ҳозир барои боло якта автомашина тамғаи 015 аз номи Абдулазиз, якта чорисирка 500. Ака Аҳмад, ё ҷа эълон ки Мансура. Мансур Човандоз аз ҷамоат Сардашт ноҳияи Дарвоз. Ассалому алайкум. Биё навал салом кунем, Човандоза маърифӣ кун. Човандоз Мансур Човандоз аз деҳаи Килумбай боло соҳиби ҷоизаи автомашина 500 сомон, як чори буз, як қолин, як нешта сазовор гардид. Саломат бошӣ. Сулаймоншо хуб ҳасти, тенҷӣ бардами бахватӣ. Ина прямой эфир ай тамошот кардсан, иншоалло насиб. Бисёр намоиши хуб додӣ. Қамара! Як чавандоз 200 сомон пул дорад. Нав расидам. Бигӣ аспа, соҳиб бигӣ. Асп дар пайгоҳ. Асп яка Аҳмад ҷой якума ишғол намудааст. Дар пайгоҳ сазовори ҷой якум. Ай чамбли мастон. Муборак шава ака Аҳмад. Ана, шо ҷоиза чӣ буд? Як асп. Ҳаракат чавандоз марай боло 10,000 сомон пул аз номи Фахриддин. Марай боло 10,000 сомон будааст бачаҳо. Ҳозир 200 сомон пул буд. Бир чавандоз аз ҷамоат Сардашт ноҳияи Дарво бо аспи худаш ҳалол партофт. Чавандоз ҳаракат кун. Барои боло аз номи акай Фахриддин 10,000 сомон пул аз ноҳияи Данғара. Чавандоз ҳаракат кун. 10,000 сомон аз номи акай Фахриддин. Ноҳияи Данғара 10,000 сомон пул барои боло мегзаронӣ. Чавандоз ҳаракат кун. Аз номи акай Фахриддин аз ноҳияи Данғара 10,000 сомон пул як та холодильник заем шид. Барои боло мегзаронӣ. О, Акай Рустам Калагуша биё. Чавандоз ҳаракат кун. Аз номи акай Фахриддин аз ноҳияи Данғара 10,000 сомон пул як та холодильник барои боло мегзаронӣ. Ҳаракат чавандоз аз номи акай Фахриддин аз ноҳияи Данғара 10,000 сомон пул як та холодильник барои боло мегзаронӣ. Бачаҳое ки наворо тамошо доред, ина Геракл. Геракл ҳозир соҳибаш раиси Саймиддин. Боз дар дасти Бегиҷон чавандоз аз деҳаи Чиққақ, ҷамоати деҳот Сағирдашт. 3 باز در دست بیگی جان چوانداز از جماعت سغردش ناحیه درواز یا دستگیری کنی آخه بلچکو برای صغیردشت 3 1 1 صغیردش را بیش گویم خطا نیست صغیردش را بیش گویم خطا نیست برایم سرنوشت گویم خطا نیست. باز از این خیس بچه ها اینا تماشا کنید با دقت خوش رو. خداوند آفرید این سرزمین را. باز از این منصور چوانداز. باز از این سلیمان شاه چوانداز. باز از این سلیمان شاه چوانداز. حرکت چوانداز بزن دست سلیمان شاه چوانداز در جماعت صغیردشت ناحیه درواز. الله اندو تبزا سلیمان. حلال حلال. حاضر مرای بالا از نام اکای فخردین از ناحیه دنغره 10,000 سومون پول یک تا خرابیان لگمات سلیمان شاه چوانداز از جماعت صغیردشت ناحیه درواز با اسب قادر سامیو حلال پرتاب در جماعت صغیردشت. تکر آلش میکنه بچه. تکر آلش میکنه باز بکر باز بکر تکر آلش میکنه. حاضر مرای بالا از نام اکای فخردین از ناحیه دنغره 10,000 سومون پول یک تا خلبه لبا سلیمان شاه چوانداز از جماعت صغیردشت با اسب قادر از جماعت صغیردشت از با نام سناتور حلال پرتو خانداد قضا سلیمان شاه چوانداز.